салому алайкум бародарон. мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи мерседесҳои се класс дар Германия нарх навошон чандиянд. як программае ҳастае ки масалан бисёри одамон дар ҳамин Германия ё мошинбизнесменҳои тоҷик ҳам дар ҳамин сайтҳо ва дар ҳамин сайт ҳам дар ҳамин программа мошин мекобанд. яке аз программое ки масалан дар ҳамин бисёр мошин савдо мешавад, мошинои камтар тенҷсозаш. масалан мо ҳам хеле бо як чизи дига ҳаст дар инҷа ки мошиное ки страховка доштагӣ бошанд дар инҷа камтар қиматае ки страховка номаш туфай на МБ Mercedes Benz C180 туф инате уе ки уи англисӣ ки дар болаш 2 нуқта дора ва в масалан туф и туфай масалан страховкаи маъниш страховкаи ҳамин мошин то 12/2019 страховкаша масалан солаш 1998 сол бензинай механик. масалан ҳамин хеле мошино ҳастанд ки дар инҷа дар савдо мемонанд шона. баъд дигар мошиное ҳастанд ки страховка надоранд ё страховкашон камай арзонтар ва ё мошиноро мегиранд мехаранд барое ки дар инҷа камтар страховкаи мошин камтар қиматтаре. масалан агар ҳамин мошин 2 ҷо ё 3 ҷош камтар проблема дошта боша, пуле ки барои соз кардани ин мошин метиҳанд хубтараш масалан ҳамин мошина камтар арзонтар фурӯшанд, бо дар болош камтар пул монанд ягон мошине ки страховка камтар тенҷ доштагиша гиранд. масалан бо 1 сол страховка дора ё 2 сол страховка дора бухаранд. барои дар инҷа таъмири мошино қиматтарай. як чизи дигарам дар инҷа қайд карданием ки VB масалан VB дар инҷа як намуде ки масалан VB дар ҳамин охири нарх мемонанд ки VB ян масалан бо гап зада мешаванд нашод ҳамин бизнес масалан ҳамин мошина ки чанд сум ягон пул мул арзон карда мешавад. ана мошиное ки ин мошин дар охираш VB надора масалан ҳамин мошина қиндае масалан нашод нарх гап заданаш камтар қиндтаре барое ки VB кардагӣ нестае. агар хуб кам куна 100 евро кам мекуна амхелӣ. ана яке VB дора камтар мешавад бо хушрӯтар арзон карда хушрӯ гап зада. масалан бо ин мерседесаш 1998 солай ирам ҳамин дар Германия бисёр мошинора масалан нашод нархшон гап зада мешавад. то марти 2018 ҳамин страховкашай бензинай автоматикай автоматай чиш масалан ҳамин мошина мешавад ки 1500 нарх карда 1400 масалан бо вобаста ба ҳамон одаме ки фурӯшандаву харидор мекуна. ин мошино нархошон ин Mercedes Benz C класс 180 1600 мондагиай. масалан марка Mercedes Benz моделиш C класс километр штанд масалан ҳамин мошин чанд qaрафтагиай. масалан ин мошин 167 000 километр гаштагиай. то ноябри мошин ноябри 1998 бромадагиай солаш. лимузинай масалан
бензин PS-аш 122 автоматикай масалан найн кардагӣ масалан ҳамин мошин дар инҷа аварёни мошин нестай аварид кардагӣ нестай садама надора страховкаш то декабри 2019 баъд дар инҷа мешавад ки мошинае ки камтарак проблема дорад ё мотораш камтарак овоз мекунанд тез ё мефурӯшанд ки барои инҷа агар як мотор соз кунӣ пулаш хеле қиматай мошин 1400 мондагиай маркаш мерседес моделаш се класс километр 140 соли мошин 1998 бензин мануэл масалан механик бо ҳастай дигар программое ки масалан мошин дида мешавад мо аз ин сар кардем бо насиб кардагӣ боша бо дар через ваёбо мебинем и программа яке аз программое ҳастае ки бисёр дар ҳамин программа агар мошин монанд партоян ягон фурӯшанда мошинша агар хоҳад фурӯхтан дар ҳамин сайт партоя мошинша и сайт дар дигар сайтҳо да ҳамин мошинои ҳамин сайт меравад масалан ҳамин мерседес се 180 1150 ин мошин аз сабабе ки бисёр бад гаштагиай 254 000 километр гаштагиай 97 сола страховка надора ин мошин арзонай бо ҳамин мошина примерно 800-700 мегирӣ мо мегзарем ба дигар мошино ҳоли насиб кардагӣ бошад дар бораи ҳамин программаро чӣ хел истифода бурдан ҳоли гап мезанем аз чӣ хел ёфтан дар кор номи ин канал чӣ хелай масалан ҳамин адреса ки масалан ҳамин фақат дуруни германия мошин кофтан ишан нишон медиҳем ва нархоша чӣ хел мешавад монда аз чанд то чанд дар кора ва чӣ хел истифода бурда мешавад масалан бо худтон метонен кадом вақт ёфтен метонен бинен ҳаррӯза мебинен нишон медиҳем чӣ хел истифода бурдан дар кор ин мошина солаш 1997 солай ист автоматай ту страховкаш тамом шудагиай 1300 мондагиай бо қатиш гап мезанам договор мекунем ин мошина шояд 1000 тадагӣ мошин ягон чӣ надора пусидагиш нестай мошин тозаай бо автоматай мошин тенҷай мошин ягон проблема надорад
боқӣ дар амони худо бо рӯзҳои наздик ҳамеро чиха истифода бурдани ҳамин программа нишонтон метиҳем. подписатсия кунед, бо дигар программҳое ҳастанд ва ёдам мошинҳоро мебинем. агар маъқултон боша ҳар ҳафта аз ҳаминҷа хушрӯ якта ба якта мошинҳоро видео мекунем, сёнка мекунем, равон мекунем. боқӣ дар амони худо ки вақт камай бо ҳамин канал бошед.